салом алейкум мардуми Санкт Петербург. мо ҳама шуморо дӯст медорем. марҳамат ба ошхонаи ҳоҷи Маъруф. ҳоҷи Маъруф. бародари азиз, алҳамдулиллоҳ қарор дорем дар метрои Приморский. ина метро бинед. ай ҳамча хато накунам ба ҳамҷа 300 метр ё 500 метр. бародаро ошхона яъни пловхавси бародармо Маъруфҷон, Маъруфулло. биёе иншаллоҳ мо 2 рӯз ҳамиҷа будем. ина меҳмондорӣ кард. яъне реклама бораи ин ҳам нест. яъне биёе аз хурду хӯрок на танҳо ош, казан кабоб, тамоми хӯрокҳои болаззат иншаллоҳ дар ҳамиҷа аст. ба дили пур иншаллоҳ бо дар давоми видео запис мекунем, мебинем ҳолати чи аст. ҳамун хӯрокҳоро пухтан шуда. худаш сиёмка кардасти ҳоҷиҷон. бале. хӯрокҳо чӣ хел буданд бугӯ? беҳтарин ба дараҷаи олӣ буд. чизе ки дилтон мекашад, ҳама овқоту меорам. Мошаллоҳ. бой даҳан касаш я одам штаги амак ном дорад. тилло инсон аст. чизе мегӯ даҳанаш фақат чи кушода. амакҷон зинда бошӣ. раҳмат барои хизматот. лично барои худат. саломат. Карманы пяткой, 5К, доктор. نوع معروف فایده اینه نوع معروف میشه ناپلیون